ҳар як варзишгар ба худ як мақсад дорад, як ва ҳамин чемпионати ҷаҳони гӯштини самбо баландтарин хулааш ин чемпионати ҷаҳон мебошад. ҳар як варзишгар ба худ як мақсад дорад ки ҳамун медали тиллоро ба даст биёрад ва парчами давлаташро баланд бардорад. ва ман ин чандин маротиба ки маро доварон ноадолатӣ карданд, аз ҳамин сабаб ки ман ба орзуи деринаи худ расидам. Ман пас аз ғалабаи худ дигар ёд надорам ки дар чӣ ҳолате, дар чӣ эҳсосот будам. аз хурсандӣ дигар ашки чашмонам ҷорӣ шуд ки тӯли 10 сол инқадар ман меҳнат кардам, билохира ба ин унвон ноил шудам. баъди қаҳрамонии ҷаҳон дигар ман дар хотирам нест ки ман чӣ кор кардам, чӣ ёд дорам, ранге ки аз ҳуш беҳуш мешавад. ҳамин ҳолатро ба ман хеле эҳсосот шуд. ҳамин аз ҳама медали қимтарини ман ба даст овардам, ҳамин медали тиллои чемпионати ҷаҳон буд. ҳамун лаҳзае ки ин варзиш бениҳоят роҳи мушкил аст, роҳи пуртоқатӣ, пурсабриро талаб мекунад ва ҳамин медалро ҳар боре ки медалро нигоҳ мекунам, ҳамин азобҳои гузаштаи ман мақсад дар ёдам мезанад, бале пеши назар мебиёяд. Билохира ин медалро ман ба даст овардам. варзишгарое ки наврасову ҷавоное ки ба варзиш ва кадом намуди варзиши ҳастанд завқу ҳавас доранд, машқ карда истодан, гуфтанӣ ҳастам ки ин роҳи қин аст, роҳи душвор аст. сабр кунанд, меҳнат кунанд, ноадолатӣ доварон дида мешавад, ба ин нигоҳ накунанд, мақсад гузоранд дар пеши худ, меҳнат кунанд ва мақсад гузоранд ки парчами давлати худро дар ҷаҳон баланд бардоранд, ба мақсади худ мерасанд.